درود با شما دوستان گرامی. با برنامه نوبتی فوتبال آسیا شروع میکنیم. دسته منتخب جوان 20 ساله تاجیکستان بهر ادامه دادن آمادگی و بازی‌های نهایی چمپیونات آسیا که از 1 مارس سال روان در پایتخت جمهوری ازبکستان صورت میگیرد به ترکیه سفر نمود. سرمربی دسته الک کوبارف با خود 26 بازیگر را همراه برد. دسته پیش از اینجا سفر کردن در همین شهر دوشنبه هم تمرین‌های دوره دوم را برپا کرد. ҳавои сарду барфи зиёд роҳбарони мунтахабро маҷбур кард ки машқҳоро дар толорҳо барпо намоянд. аз 1 то 18 январ ҷавонони мо маҳорати малакаи худро дар ҳамин гуна варзишгоҳҳо тақвият бахшиданду такмил доданд. алек кубарев аз ин 27 нафар 3 дарвозабон, 9 ҳимоятгар, 9 нимҳимоятгар ва 5 ҳамлагарро барои идома додани машғулиятҳо ба ҷамъомади сеюми таълимиву тамринӣ ҷалб кард. нимҳимоятгари дастаи атираи қазоқистон хусрав тоиров ва бозингари тими краснодар-2 алиҷони айнӣ ки дар ҳайати дастаҳои худ дар анталия қарор доранд ба ҳайат ҳамроҳ шуданд. бино ба маълумоти расида дар анталия дастаи мунтахаби ҷавонон 7 вохӯрии таҷрибавию дӯстона барпо мекунад ки 2 рӯз пеш аввалинашро бо дастаи мунтахаби ҷавонони ироқ барпо намуд. ин дидор бо натиҷаи 0-0 ба поён расид ва ҳоло шумо инҷо лаҳзаҳои он бозиро мебинед. дастаи мунтахаби ироқ дар гурӯҳи аи бозиҳои ниҳоии ҷоми осиё бо ӯзбекистону сурияву индонезия дар як гурӯҳ аст. дар ин вохӯрӣ алек кубарев чунин ҳайатро аз аввал ба майдон овард. сӯҳробхоҷа юсупов, содиқҷон қурбонов, меҳрубони абдурауф, шаҳриёри иноятулло, фахриддин аҳтамов, азизбек ҳаитов, алиҷони айнӣ, салам ашурмамадов, амадони камолов, хусрав тоиров ва абдулфаттоҳ худойдозода. бозии санҷишии дуввуми дастаи мунтахаби ҷавонон бо клуби футболи бухорои ӯзбекистон ки ин дастаро ҳаким фузайлов машқ медиҳад гузаронида хоҳад шуд. дар ин вохӯрӣ футболбозони дастаи мунтахаби тоҷикистон имкон доштанд ки ба дарвозаи ҳариф гол зананд, аммо ин ба онҳо муяссар нашуд. дар чемпионати осиё тими ҷавони тоҷикистон дар гурӯҳи с бо дастаҳои урдун 2 март, умон 5 март ва кореяи ҷанубӣ 8 март бозӣ мекунад.